санаи 7 апрели соли равон ба ҳамин манзили истиқоматӣ як нафар ношинос дар рӯи ниқоб ва дар даст бо корд ворид гардида кӯдаки яксоларо ба гаравгон гирифта талаби маблағи калони пулиро намуда буд. Кормандони мақомоти милитсия зимни пешбурди коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар шаҳрвандро ҳамчун гумонбар дар судир намудани ҷинояти роҳзанӣ дастгир намуданд. дар натиҷаи пешбурди маҷмӯи чорабинаи оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки дар содир намудани ин ҷинояти махсусан вазнин шаҳрванд Дусмуроди Убайдулло соли таваллудаш 8 августи 2001 истиқоматкунандаи ноҳияи Шомансур маҳаллаи теппаҳои шарқии гумонбар дониста мешавад. гарчанде номурда қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, ин навбат ба хотири ба даст овардани маблағи калони пулӣ санаи 7 апрели соли равон тахминан соатҳои 9:30 дар рӯи ниқоб ва бо корд мусаллаҳ шуда ба манзили истиқоматӣ воқеъ дар маҳаллаи теппаҳои шарқии ноҳияи Шомансури шаҳри Душанбе ғайриқонунӣ ворид гаштааст. номурда кӯдаки хурдсоли хонадонро ҳамчун гаравгон гирифта бо таҳдиди куштан аз модараш маблағи пулӣ ба миқдори $25,000 амрикоӣ талаб кардааст. کوچه در دست بدم پیش قفصی نشمونده که گفتم سرخونه رو فایرد کنه سرخونه آمد خیلی بوداگیری کردیسا بوداگیری کردیسا بود گفتم بین $25,000 طلب کردم. гумонбаршаванда Дусмуроди Убайдулло чун пай мебарад ки ин миқдор маблағи талаб намудашро ёфта наметавонанд, бо рӯи зӯроварӣ ҷавоҳироти тиллоӣ аз қабили як ҷуфт гӯшвор ва 2 адад ангуштарин ки арзишашон 5,000 сомониро ташкил медиҳанд tasarruf намуда аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. баъд омадан ман дар ин ҷои истоду мантақаҳош қарафтам ки ӯ дуромад маҳкам кард ба ма биромадам чанд гудак мада тилловоёша дод ман пеш дани дар рафтам айпас хона гирифтам рафтам омадам амиҷада либосома наморина торчама ами киса либосма кони дами бируни ов парта кунчи наёвад. бо содир намудани ин кирдори ваҳшиёна гумонбаршаванда Дусмуроди Убайдулло дар баробари расондани зарари калони молӣ инчунин ба тифлаки хурдсол низ зарари рӯҳиву маънавӣ расонидааст. айни замон номурдаро мебояд барои содир намудани ин кирдорҳои ҷиноятиаш дар назди қонун ҷавоб гӯяд. айни замон нисбати гумонбаршуда Дусмуроди Убайдулло طبق طلبات ماده 249 قسم 3 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده است. نسبتش چاره پیشگیری در نمود به حبس گرفتن تطبیق کرده شده، تفتیشات پیشکی ادامه دارد.